дар ҳақиқат имрӯз шаҳри ҳисор ба мавзеъҳои таърихӣ ва ҷойҳои тамошобоб муаррифгари тоҷикон дар ҷаҳон ба шумор меравад, чунки ҳамарӯза ба ин мулки зебоманзар сайёҳони хориҷӣ ташриф меоранду бо фарҳангу маданияти тоҷикон ошно мешаванд. ба ҳамин хотир на танҳо атрофи шаҳр, балки ҳама ҷойҳои он бояд тозаву ороста бошад. ободу зебо гаштани шаҳри ҳисор ва ҳама ҷамоатҳои он аз талошҳои сокинон дарак медиҳад. дар баробари бунёди чандин иншооти таъйиноташон гуногун, пули даромадгоҳи шаҳр пурра таъмиру азнавсозӣ мегардад. то имрӯз зиёда аз 9500 бех гулҳои мавсимӣ шинонда шуда баҳри ободу зебо гардодани ҳудуди шаҳри худ кӯшиш ба харҷ бурда истодаанд, ки инам як ҷиҳати зебо ва обод гардондани ҳудуди шаҳр мебошад, ки имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳри ҳисор, ки яке аз мавзеъҳои сайёҳӣ мебошад, дар ин соле ки аз ҷониби роҳбари давлат ҳамчун соли сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст, аз ҳозир дар ҳудуди шаҳри ҳисор дар он ҷойҳои минтақаҳои сайёҳие ки ҳаст, шаҳрвандон ба тамошо омада рафта истоданд ва мардум кӯшиш ба харҷ гирифта истоданд, ки он шоҳро он минтақаҳое ки кабудзоршавандаанд ва аз партовҳое ки маишии рӯзгор партофта шуданд доимо тозаву озода гардонда истодаанд. дар ҳақиқат бо мақсади дар сатҳи баланд ва пуршукӯҳ истиқбол намудани ҷашнҳои миллии кишвар, сокинони шаҳри ҳисор бо рӯҳияи баланди ватандорӣ ба корҳои бунёдкориву созандагӣ камар бастанд. айни замон мо уҳдадорем ки тамоми роҳҳое ки дар тавозуни муайяса аст ва ба ғайр аз тавозуни муайяса ҳам бо ҷалби соҳибкорон, бо дастгирии бевоситаи вазорати нақлиёт, бо дастгирии мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри ҳисор тасмим гирифтаем ки тамоми роҳҳоро таъмир ва асфалтпӯш намоем. айни замон фасли гармо дар мавсим аст. мо нақша дорем ки тамоми роҳҳоро аз таъмир баронем, барои он ки фасли гармо барои таъмири роҳҳо бениҳоят муҳит аст. дар самти корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонии ду шафати шоҳроҳ ва гулгашту хиёбонҳои шаҳр, сокинони ду шафати шоҳроҳ ва масъулини ҷамоатҳои деҳот низ кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳанд то дар шукуфоии шаҳри худ самгузор бошанд.